Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Домти J. Айни замон дар 32 микрорайон кӯчаи Маяковскида қарор дорем. Дар ин тараф цирк ва роҳ ба сӯи Правсоюз. Дар ин ҷо бозорчаи 32 микрорайон, болотар 33 микрорайон ва хонаи имрӯзамон дар 32 микрорайон кӯчаи Маяковскида ҷойгир аст дар мана ҳамин минтақа. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Мана ҳамин бино мебошад дӯстони азиз. Дар ин ҷо калитсвой ва худи бино. Дӯстони азиз, раҳи мошингард ва худи бинои истиқоматӣ аз 4 ошона иборат аст. Хонаи имрӯзамон дар 4 ошона ҷойгир аст. Мана ҳамин трезош мебошад. 4 хонага дӯстони азиз. Марҳамат, ворид мешавем. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 4 хонага мебошад бо масоҳати 80 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои советӣ. Худи бино аз 4 ошона иборат аст. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар ин ҷо якум, дуюм ҳуҷра, дар ин ҷо бошад сеюму чорум ҳуҷра, балкон ва дар он ҷо бошад ошхонаву ҳоҷатхонаву ҳаммом. Дӯстони азиз, ин ҷо коридорчи халик мебинед. Аз якуму дуюм ҳуҷра шурӯъ мекунем. дӯстони азиз, ин 4 хонага мебошад аз рӯи проекти советӣ, яъне ин ҷо дута меҳмонхона. Дар ҳуҷҷатҳои хонаам ин ҳамчун 2 ҳуҷраи алоҳида навистагӣ. дӯстони азиз, ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. тамошобинони гиромӣ, хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизеро ки дар навор мебинед, ҳамааш меистад. ин балкон аст, камтар пас нишон медиҳем. ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб яъне спални мебошад. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст, аз ҷумла мактабҳо, садикҳо, бозорчаи 32 микрорайон, 33 микрорайон ва хайра. Бо транспортам мушкил нест. Ва ин 4 ҳуҷраи истиқоматӣ. дӯстони азиз, дар биноҳои советӣ масоҳати балкона ҳисоб намекарданд. Яъне хона бе ҳисоби балкон 62 метри квадратӣ мебошад. Агар балконшам ҳисоб кунем, қариб 80 метри квадратӣ мешавад. ҳоҷатхона ва ин бошад ҳаммом. ва ин дӯстони гиромӣ ошхона мебошад. фишори об баланд аст. хона албатта ки бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ва дар ин ҷо балкон аст дӯстони азиз. ин ҷо балкон мебошад. нархи хона дӯстони азиз $60,000 боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хонанда роҳи экран. аз номи канали Домти J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. боз хотиррасон мекунем. бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш боз савдоам мешавад. дар минтақаи хуб ҷойгир аст. марҳамат дӯстони азиз, то боздид барори кор. худо нигаҳбон.